сархати хабарҳо. Қирғизистон 14,500 гектар заминҳои ворухро ба Тоҷикистон баргардондааст. Дар Тоҷикистон моҳи шарифи Рамазон оғоз меёбад ва мақомоти Русия як блогери тоҷикро аз боздоштгоҳ озод карданд. дуруд бинандаи азиз, нашри нави барномаи 97 рӯз аз URTJ манзури шумост. дар ин нашр шуморо бо муҳимтарин хабарҳои ҳафтаи охир ошно месозем. бо шумо ҳастам Шодмон Кенҷаев аз Душанбе. Қирғизистон пас аз гуфтушунидҳои душвор 14,500 гектар заминҳои ҳудуди ворухро ба ҷониби Тоҷикистон додааст. дар ин бора раиси Кумитаи амнияти миллии Қирғизистон Қамчибек Тошиев хабар додааст, менависад Акипресс. ба гуфтаи Тошиев, Тоҷикистон мувофиқи маълумоти соли 1991 19,000 гектари ин заминҳоро истифода мебурд. бо хоҳиши Тоҷикистон, ҷониби Қирғизистон ҳамчунин 1,000 гектар чарогоҳҳои атрофи ҳудуди ворухро низ баргардондааст, гуфт Тошиев. ҷониби Қирғизистон дар навбати худ дар минтақаи Қарағансой дар ноҳияи Чон-Оло 1,000 гектар чарогоҳро соҳиб шудааст. ҷониби Тоҷикистон гуфт ки онҳо дар ворух аҳолии хеле зиёд доранд, чун сарҳад муайян шудааст, онҳо гузашта наметавонанд, мисли пештара истифода бурда наметавонанд. барои ҳамин барои чаронидани чорвоҳ 5,000 гектар замин пурсиданд, аммо мо гуфтем ки 5,000 гектар дода наметавонем, вале 1,000 гектар додем. ба ҷои ин дар заминҳои чарогоҳи Чон-Оло 1,000 гектарро гирифтем, шарҳ додааст Тошиев. ҳамчунин деҳаи Достуки вилояти Ботканди Қирғизистон бо биноҳои навбунёдаш пурра ба Тоҷикистон дода шудааст, хабар медиҳад раиси Кумитаи амнияти миллии Қирғизистон. ба гуфтаи ӯ, Достук деҳаи дурдасттарин аст ва ягон хел манфиати стратегӣ ва иқтисодӣ надорад. 91 гектар заминро додем ва бар ивазаш 91 гектар гирифтем. ҳамчун ҷуброн барои хонаҳои навбунёд 30 гектар заминҳои иловагӣ гирифтем, гуфт ӯ. Тошиев инчунин хабар дод ки Чоркӯча мавқеи бетараф гирифтааст. ҷониби Тоҷикистон то нашри ин хабар мавқеи худро дар ин хусус баён накардааст. дар Тоҷикистон моҳи шарифи Рамазон 1 март оғоз шуда 3 март ба анҷом мерасад. дар ин хусус шӯрои уламои кишвар зимни як ҷаласа қарор қабул кард. тибқи қарори шӯрои уламо, фитри рӯза 8 сомонӣ, нисоби закот 36,900 сомонӣ, фидияи савм барои соҳибони узури шаръӣ 480 сомонӣ барои 30 рӯз муқаррар шудааст. моҳи шарифи Рамазон яке аз моҳҳои солшумории ҳиҷрии қамарӣ буда, мувофиқи ин тақвим ҳар сол 10 рӯз пештар аз соли гузашта меояд ва мусалмонон дар ин моҳ рӯза мегиранд. блогери тоҷик Ҷумъабой Раҷабзода пас аз як соли боздошт дар Русия озод шуд, хабар медиҳад Радиои Озодӣ. ӯ дар як навор гуфтааст ки муфаттишон айбашро наёфтанд ва парвандаро бастаанд. ин ҷавони тоҷик дар Инстаграм бо номи Салмон машҳур буд ва дар Русия моҳи январи соли 2024 бо гумони барангехтани кинаву адовати миллӣ ва паст задани шаъну шараф дастгир шуда буд. мақомоти Русия дар пайи боздошти ӯ иддао карда буданд ки Раҷабзода бо нашру паҳни наворҳои саҳнасозишуда духтарони дорои чеҳраи славяниро таҳқир кардааст ва шаъну шарафи онҳоро паст задааст. Ҷумъабой Раҷабзода зодаи Тоҷикистон аст ва шаҳрвандии Русияву Тоҷикистонро дошт. пас аз боздошт шаҳрвандии русии ӯро бекор кардаанд, аммо мегӯяд ҳукм бекор шуд ва акнун имкон аст шаҳрвандии русии ӯ барқарор карда шавад. муҳоҷират ба кишварҳои пешрафта бахусус Аврупо ва Кореяи Ҷанубӣ аз коргарзабондонӣ ва малакаи корӣ талаб мекунад. агар мехоҳед малакаи касбиятонро рушд дода, вобаста ба ёфтани ҷойи кор ва ё пеш аз сафар ба хориҷа машварат гиред. марказҳои касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ дар якчанд минтақаи Тоҷикистон курсҳои касбомӯзӣ ба талаботи бозори меҳнат ҷавобгӯро пешниҳод мекунад. курсҳо аз 2 ҳафта то 3 моҳ давом мекунанд ва комилан ройгон мебошанд. марказҳои касбомӯзӣ 21 курсро пешниҳод мекунад ва ҳамаи шаҳрвандони аз 16 сола боло метавонанд дар онҳо иштирок кунанд. хатмкунандагон соҳиби сертификатҳои байналмилалӣ мешаванд ва ба онҳо дар бозори дохилӣ ва хориҷӣ аз ҷумла Британияи Кабир, Олмон, Кореяи Ҷанубӣ ва Аморати Муттаҳидаи Араб ҷойи кор пешниҳод карда мешавад. ҳамаи хизматрасониҳо дар марказҳо дар доираи лоиҳаи беҳтарсозии малакаҳои касбомӯзӣ ва имкониятҳои бо кортаъминшавии Вазороти меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ ва Бонки Осиёи рушд пешниҳод мегарданд. рақамҳо барои тамос дар зери экранҳои шумо.
роҳбарони се кишвари ҳамсоя Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Қирғизистон бори нахуст рӯзи 31 марти соли ҷорӣ дар шаҳри Хуҷанд дар як нишасти сеҷониба ба ҳам во мехӯранд. Зимни иштирок дар иҷлосаи 58-уми Шӯрои ҳуқуқи башарии Созмони Милали Муттаҳид дар Женева зикр кардааст, менависанд расонаҳои Қирғизистон. Ин мансабдори қирғиз гуфтааст, ки нишаст барои таҳкими ҳамкориҳои минтақавӣ қадами муҳим хоҳад буд. Созишномаҳо байни президентҳои се кишвар дар робита ба масъалаҳои марзӣ, ки мувофиқа шуда буданд, дар ин вохӯрӣ мавриди баррасӣ қарор мегиранд. Эдил Байсалов дар Женева эълон кардааст, ки хатти марзӣ байни Тоҷикистон ва Қирғизистон ба мувофиқа расидааст. Ин нахустин нишасти сеҷонибаи сарони се кишвар Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, Содир Жапаров, президенти Қирғизистон ва Шавкат Мирзиёев, президенти Ӯзбекистон хоҳад буд. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон аз дастгир шудани марде хабар дод, ки як духтарчаи хурдсолро дар бозори шаҳри Панҷакен корд зада буд. ӯ бо гумони суиқасд ба одамкушӣ дастгир гардидааст. Ин ҳодиса дар камераҳои назоратӣ сабт шуда ба шабакаҳои иҷтимоӣ роҳ ёфта буд. Ба навиштаи вазорат, гумонбаршаванда марди 53-солаи сокини шаҳри Панҷакен будааст. Ному насаби дастгиршуда ошкор нашудааст. ҳодиса рӯзи 16 феврал тақрибан соати 2:30 дар дохили бозори марказии шаҳри Панҷакен рух додааст. гуфта мешавад, гумонбаршаванда дар ҳолати мастӣ бо корд як маротиба дар қисмати шиками духтарчаи 7-солаи сокини шаҳри Панҷакен зарба задааст. дар натиҷа ҷабрдида ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гардидааст. ба иттилои манбаъ, дастгиршуда соли 2009 бо моддаи 138, 139 ва 120 кодекси ҷиноятӣ суд шудааст. ин навбат ӯ бо гумони суиқасд ба одамкушӣ дастгир гардидааст. нисбати гумонбаршаванда бо моддаи 32 ва моддаи 104 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, тафтишот дар ин самт идома дорад. бинандагони азиз, ин барномаи навиди 7 рӯз буд. Бо мо бошед ва дар саҳифаҳои иҷтимоӣ моро пайгирӣ намоед. хайр.